яъне ки дар шаҳри Хуҷанд тақрибан 1 моҳ пеш буд ки як қарори нав баромадагӣ буд. Айни ҳол даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон идома додесай. Телефони дасти ма Samsung ай. И арзонтар ай. барое ки тиррута сиёҳ мекунӣ ва видеоҳоро хуб тамошо намекунӣ ва фаҳмиши хуб надорӣ. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео лайк монен ва то охир шаб бо диққат тамошо кунен. Бародарони азизу гироми қадр, ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурс рафтесай. Бародарои азиз, ман мехоҳам ки як бори дигар дар ҳамин видео дастгиритона нишон битиҳем. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон мебурояд. Сумтона партоен ва дар ҳамин номер ватсапам ҳастай буд. Дар ватсапаш чектона рӯй кунед. Бародарои азизу гироми қадр, ман боварӣ дорам ки сухани мара дар замин намемонен, дастгирӣ мекунен. Шоҳҷоизаи конкурси мо якта Lexus 350 ва якта Corolla D. ҳаракат кунед бародарои азиз, дастгиритона нишон битен. Мавзӯи асосиро шурӯъ мекунем. Аз саргирии ҳаракати автобусҳои мусофиркаш дар шаҳри Хуҷанд. ҳаракати автобусҳои мусофиркаш дар роҳу кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд, маркази маъмурии вилояти Суғд ки як моҳ боз мутаваффиқ шуда буд, аз сар гирифта шуд. яъне ки дар шаҳри Хуҷанд тақрибан 1 моҳ пеш буд ки як қарори нав баромадагӣ буд. Ширкате ки ана ҳамин автобусҳо кору фаъолият мекарданд, аз кор монда буданд, яъне ки корҳошонда маҳдудиятҳо ворид карданд. ва айни ҳол гуфта мешавад ки ҳаракати автобусҳои мусофиркашонӣ дар шаҳри Хуҷанд аз сари нав ба кор ба роҳ монданд. дар шаҳри Хуҷанд ҳаракати автобусҳо ки ба муҳлати номуайян мутаваффиқ шуда буд, ахиран дубора аз сар гирифта шуд. ба гуфтаи онҳо, ҳоло дар хатсайрҳои ҳудуд 20 автобус ҳаракат мекунанд ва дар ояндаи наздик шумораи автобусҳои мусофиркаш дар хатсайрҳо то 40 ва 65 адад расонида мешаванд. ва инчунин гуфта мешавад ки пардохтҳои нақдӣ ва ғайринақдӣ низ ба роҳ монда шуд мутобиқи қарори нав. чӣ хеле ки худтон медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан ҳама намуди пардохтҳоро ҳозир ба карта карданд ва аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтанд ки то ҳатто ҳамун спринтерҳое ки мусофиркашонӣ мекунанд, ана ҳамвора низ бо карта ба роҳ бимонанд. ва ин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ба роҳ монда шидагӣ ҳастай. Тақрибан 50% микроавтобусҳо ва ана ҳамун спринтерҳое ки ба мусофиркашонӣ машғул мешаванд, ана ҳамун гуна кардагианд, яъне ки роҳгироро бо карта пардохт мекунӣ. пештар худтон медонед ки ин танҳо дар шаҳри Душанбе сар шида буд ва оҳиста оҳиста дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳрноҳияҳо ба роҳ монда мешавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, ирам як хабари нав, як ахбороти нав буд ки дар ҳудуди Тоҷикистон барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон тааллуқ дошт. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бародарони азиз, бо диққат бошед то ба саволотон ҷавоб бигиред. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. ҷалолов нависондай. Ассалому алайкум. сози хубӣ додар Сорбон. ҳами аблава тамом шидай дар Душанбе. гап зан Сорбон буд шидай аблава додар. айни ҳол даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон идома додесай. яъне ки тибқи қонунгузорӣ бигирем, агар то 27 ноябра ба анҷом мераса баъдан. як касе дигар нависондай, нархи билет аммо миқдораш чаро номаълум. мардум набояд фаҳманд он чанд аст. ҳамаша конкретни маълум кунед бародарон. бародари азиз, мо количествои билети конкурса дар ҳар як видео барои подписчикои худмон мегем. мумкин то ҳамҷоша тамошо накарда бошӣ ва хеле сухан нанависон. иҷода ҳастанд бародарое ки дастгирӣ мекунанд, мисол билет харидестиянд, медонед суханҳои нолозим мезанед дар ҳамиҷа, ҳоло он ки и айби худтон шидагиай тамошо накардаед шумо. мо дар ҳама видео мегем ки количествои билет дар конкурс 15500 донара дар бар мегирад ва айни ҳол аз 50% зиёдаш бигем ба фурӯш рафтагиай. касе ки дастгирӣ кардан мехоҳад, ҳаракат кунед ай конкурс 1 донаи 2 донаи билет бихарен, беҳад кори хуб мешавад.
як касе дигар нависонда ассалому алайкум ака саволи мада ҷавоб медодӣ додарам хизмат кардесай ма бирам мебаранд ё ин ки не агар дар оила зиёда аз 2 писар бошем бале одновременно мешавад ки 2 фарзанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад. Як касе дигар нависондаи двойной гражданин метавонад без заграни российски тоҷикистон рафта ҳозир намондесиянд дар аэропортҳои федератсияи русия айни ҳол ҳамира ҷиддӣ назорат кардесиянд касе ки двойной гражданин мебошад без загранпаспорти российски гузашта наметавонад. Як каси дигар нависондаи салом ака дар бораи амнистия ягон гап нест не бародари азиз мутаассифона дар ин бораи ягон хабарҳои нав нест ҳозирашда. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ман дар Якутия кор мекунам патент 12255 моҳонаш месупорем. нархи навои патент баъди соли нав бо қимат мешавад ва баъдан бо маълум мешавад ки дар кадом шаҳр чӣ қадар мешавад. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ака телефоное ки як моҳ мешавад тоҷикистон дай чӣ хел кунем рассамошкаша. вақте ки шумо вориди тоҷикистон мешен аввалан ин ки дар ҳамун аэропорт бикунен барои шумо осонтар рассамошка кардан вале агар бидроен як моҳи муҳлата истифода бубарен дар таргови центро ҳами гуна корҳо ҳастанд махсус дар таргови центри сиёма дар ашан ҳами хеле мақсад телефонҳоро рассамошка мекунанд. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум қонуни нав биромадаи ки телефонҳоро рассамошка кардан дар кораи баъд чанд сум дар рассамошка мекунанд ва дар куҷо. ҳар телефон вобаста аз модел шай ма чӣ хеле ки дина мисол овардам телефони дасти ма самсунгай ин арзонтарай ва телефони iPhone 15 боша бо нархаш қиматтар мешавад ба мисли мошинай бародарои азиз. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум бародар депорта ягон дорад ки ҳуй кардан ягон роҳ барои ҳуй кардани депорт вуҷуд надорад бародари азиз. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум баъди соли нав чӣ гап мешавад документкунӣ патент чанд сум мешавад. худованд то рӯза агар зиндаву саломат бошем баъдан боз видео мекунем мефаҳмонем бародари азиз. як каси дигар нависондае ки ай соле ки ба ёд дорам ту войма мекунӣ не ки ягон гапат намешавад барое ки дурӯғ мегӯй барое ки ту рута сиёҳ мекунӣ ва видеоҳоро хуб тамошо намекунӣ ва фаҳмиши хуб надорӣ. ҳар чизеро ки ман пешниҳод мекунам ӯ чиз аллакай шидагиай ман ягон вақт чизеро пешниҳод намекунам ки дар бораи чизе гап намезанам ки ӯ бад бишавад чизе ки мешавад баъд ман дар бораш гап мезанам ба ҳамин хотир камтар ақла кор буфармон ба комментария бинависон. як каси дигар нависондаи ака як чи рӯз ба рӯз бисёр шидаи реклама подписчик кам буд мегуфтӣ намекунам реклама имрӯз дар як видео сета реклама. бародаро кадомеда ки рекламаҳои ман маъқул нестад просто биги бигзарон тамошош накунед ягон мушкилӣ нестад ва реклама кардан и дополнительни доходи ман чиза рӯи рӯшод чанд бора ки гап мезанам ба шумо ва ман дар як видео ҳеҷ вақт се реклама кардагӣ нестам як реклама мекунам баъзе ҳолатҳое мешавад ки дута реклама мемонам ба ҳамин хотир каседа ки маъқул нест просто бигзаронен рекламаро тамом бародаро. тамошобинони азизу гиромиқадр ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.